салом алейкум бародарон. Дар хонаводаи мо 3 сол пеш як фоҷиа рух дод. Бародарам аз дунё гузашт ва падарам пеш аз маргаш васият кард ки хонаҳои бародарамро ба апаам диҳед. Мо дар хона оилаи селфарзанд ҳастем. Мо апаамро хеле дӯст медоштем, лекин вақте ки вай ба хонаи мо омад, бесабаб бо ӯ ҷанҷолҳои калон калон бардоштем ва бисёр хархашаву арбадаҳои зиёд буд. Бинобар ҳамин мо апаамро аз хонааш пеш кардем ва хонаашро дар сари қаҳр канда, тахта ва ҷиҳозашро арзон фурӯхтем ва то ҳол қаҳри мо пас намеомад, то ҳол қаҳрӣ будем. имрӯз вақти побел кардан ва мулоим кардани назди дарахтон, мо ҳамин чизро ёфтем ва сурати апаам дар дарунаш буд.